Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Алои меҳрубон шумо нигоҳбон бошад, ки ҷой боша ободу сарбаланд бошед. Хитоби ман ба тамоми мардуми Бухоро, агар шумо ягон шиностон, ягон рафиқтон, ягон хештон занбурбоз боша, занбури асал дошта боша, ман ана хеле қутиёда занбури асала ба ҳамун хешти шумо нижди ногород роӣ мекунам, ки ҳамин одамо санҷанд. Агар ҳам хеле занбуре, ки ман породаш Бакфаст, Карника, Карпатка, средний русская, лекин средний русскийш камтар занбури вазбинаи бонӣ карданаш. Баъд украинский степная ҳастай порода. Агар ки ягон хешти шумо занбур дошта боша, гап занем, ки да ман алоқа буроя ва ман бепул роӣ мекунам, ки санҷем дар Бухоро занбурои Россия кор кардан метавонанд ё не. Бо такрор мекунам: Бакфаст, Карника, Карпатка, среднерусская и украинский степной. Ҳамин 4 порода, 5 порода занбура ман метавонам, ки бепул барои мардуми Бухоро роӣ кунам. Агар ки шумо ягон шинос дошта бошед, хештабор, одаме ки занбур бонӣ мекунад, ман бепул роӣ мекунам. Раҳпулишам дар инҷа фуро ҳастам, ба дасти фуро роӣ мекунам. Раҳпулишам метавем мегирам, бепул мебарам. Шумо аммо хештон фақат месанҷа, ки ҳамин занбурро дар Бухоро кор кардан метавонанд. баъд бародаро, апаву хоҳаро, одамое ки занбурбозен дар Тоҷикистон, ола ягон тад мегӯянд, ки биё мо дар миядита нахаляво рое, ки мо санҷем, ки ҳамин занбурро дар инҷа кор мекунанд. Ҳо, занбурро дар Ховалин роӣ кардагиам кор мекунанд, дар Московский район кор мекунанд, Ғарб роӣ кардагим кор мекунанд ва тарафҳои Хуҷандам кор мекунанд. ин занбурро наст. ин занбурро фақат дар Шаҳртуз суст кор мекунанд, барои ки унҷа гарми бади ҳаво дар Шаҳртуз намешаванд. дар Шаҳртуз, Қумсангир, дар ҳамин территория намешавад. Дигар ҷода любой ҷои Тоҷикистонда пашти кор мекунанд. Барои ҳамин вақт агар ки шумо Тоҷикистонда занбурбоз бошед, шумода фақат занбур пулакӣ мешавад, барое ки дар ина ман гуфтам, ки дар ҷои Тоҷикистон кор мекунанд занбурро. Такрор мекунам: породаи занбур Бакфаст, Карника, Карпатка, средний русский ва украинский степной. ҳар касе ки модар занбур дар кор бошад, Тоҷикистон ва Бухоро ман роӣ мекунам. Бухоро гӯяда бепул, Тоҷикистон пулакӣ бародаро. Барое ки занбурро дар Тоҷикистон кор кардан, результати нағз нишон додан, чем ай занбуррои маҳаллира. ҳамуда касе ки дар кор бошад, ман номерома гам мезанам: 8910 48 676. маънош ки 8910 48 даки занг зади 676 накун. Вайбер, ватсап ва телеграми ман кор мекунад. Алои меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад. Ободу сарбаланд бошед.